рамазон холиқов, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Бародари азиз, ман одат надорам ки касеро ном гирифта дар бораш навор бикунам, вале чанд навори охироне ки гузошти мара дига бетараф нагузошт. маҷбур шудам ки ба хотири Аллоҳ ман тара танқид намекунам, фақат мехоҳам ки ба хотири Аллоҳ ислоҳ шавӣ. албатта ягон инсон бехато нест, ҳамаи мо хато мекунем. хоҳиш мекунам бародари азиз, ҳамин хел наворҳое ки занҳои нимбараҳнара дар публика мебурорӣ, хоҳиш мекунам ҳамин хел наворҳоро набурор. воқеан ин коре ки кардӣ якум латмара ба тамоми занҳои мусалмони тоҷик мезана. яъне он наворҳое ки ту бурвардӣ, охир наворе ки партофтӣ, мафтуна тивияй намедонам кияй, валлоҳу аълам, хулоса ҳамуро наворша буровардӣ, ин иштибоҳи бисёр бузурге буд айта. ва дигар наворе ки партофтӣ, зани дуюм гуфта, масалан занозании занҳора ки ҳамун зана бараҳна мекунанд, лич мекунанд ва худат намефаҳмам бо кадом далели равшан мегирӣ ҳам як навори фаҳша дар публика мегузорӣ ки занҳову мардҳо уро тамошо мекунанд. воқеан ин кори худат занҳои мусалмонро беобрӯ мекунанд. яъне унҳо гуноҳа пинҳонӣ кардан, ҳамин зану мард мафтунативӣ гуноҳа агар пинҳонӣ карда бошанд, ту гирифти унҳоро ошкор кардӣ ва шумо ба ин кортун просто ҳамин кори ҳарома баръакс зиёдтар мекунед, ҷуръати дигар занҳоро зиёд мекунед. хоҳиш мекунам ҳамин корҳо даст бикашед. бас аз дига ҳамин занҳои мусалмонро, занҳои тоҷика ба фоҳишагиву ба ҳамин хел беҳаёӣ реклама кардан. унҳо корро пинҳонӣ кардан, вале шумо гирифте ошкорш карде. нишон доде ки дигар насли ҷавон бубина, масалан ҳамин кор ибрат мегиранд, ёд мегиранд. набояд ки шумо ин корро масалан дар публика мегузоште. метавонисте ки як бор уро насиҳатш бикуне. насиҳатш карде, гардани шумо соқит мешавад. пас дига усуш дига кори шумо нестай ки ӯ ҳидоят меёва ё ки намеёва. пас чаро шумо навори ӯро паҳн карде ки ҳар чашми бинанда масалан гунаҳгор мешавад. яъне мардума шумо ба гуноҳ кашиде. нашри фаҳшо меган ира, бародари азиз. худат медонӣ бародари азиз, агар аҳли илм бошӣ, нашри фаҳшо чӣ оқибатҳои баде дорад. худат бародари азиз, худат ҷавоб бугӯ ки оё ҳамин хел наворҳои нимбараҳнаву наворҳои лучи ҳамин хел занҳоро дар публика гузоштан магар кори савобай? ман фикр мекунам шумо ба фикри худтун ҳамин хел хиёл карде ки ҳамин кори ман хубай, вале дар воқеъ шумо кори бисёр хатои бузург карде. гуноҳи кабираро муртакиб шуде. бародари азиз, аз ман хафа нашавӣ бародари азиз, ман ба хотири Аллоҳ туро насиҳат мекунам. ҳаргиз ин хел наворҳоро паҳн накунед. ба хотири Аллоҳ агар масалан ба худо ва ба рӯзи қиёмат агар имон дошта бошӣ, ҳамин наворҳота удалид мекунӣ. ту хиёл мекунӣ ки ҳамун духтара, ҳамун зане ки кори ҳаром кардагай, хиёл мекунӣ ӯро наказат кардӣ. на, ту ӯро наказат накардӣ. ӯ то ҳол беҷазо мондагӣ ҳаст. фақат ту ӯро шарманда кардӣ. фақат ту ӯро коре кардӣ ки дигар насли ҷавон, духтарҳои ҳозира ӯро бубинанд, фикр мекунанд ҳамин корҳо дига ҳеҷ гапе надорад. яъне шумо фикр мекунед ки мо наказат кардем, наказат кардан ин нестай. мефаҳмед бародари азиз? вақте ки ҳар чашми духтарҳо, ҳамин духтарҳо вақте ки ҳамин хел чизҳоро бисёр ки дидан, чашмо одат мекунанд. пас ин кор дар назди онҳо як кори оддӣ менамояд. бародарои азиз, накунед ҳамин корҳоро. ба хотири Аллоҳ ман шуморо насиҳат мекунам.